мехоҳед ба Англия барои кор равед, пас ин видеоро то охир тамошо кунед. Салом дӯстон, сомонаи Touch English аслан сомонаи илмомӯзӣ аст ва бо хоҳиши баъзе аз дӯстони мо тасмим гирифтаем ки дар ин сомона чӣ хел ба Англия рафтанро бо шумо суҳбат дошта бошем. хуб, ба Англия рафтан аслан визаи 6 моҳа медиҳад. Тавассути сомонаи RGHR шумо ба он сомона медароед ва аризаи худро пур мекунед ки 12 қисм иборат аст ва баъдан визаи худро пур мекунед ва ҳамин хел қадам ба қадам ба Англия меравед. мо ин чизро аз практикаи шахсии худ мегӯем ки мо аллакай визаи Англияро ба худ дорем. Салом алейкум дӯстон, имрӯз 17 декабри соли 2021 тақрибан як ҳафта пеш мо ҳуҷҷатҳои худро ба маркази визагирӣ визавои центр Tales Contact супорида будем. Акнун ҳозир дар шаҳри Москва дар Кастбошад қарор дорем. мо хостем ки ин хушбахтиро ҳамроҳи шумо қайд кунем ва дар худи ҳаминҷа яъне мебинем ки ба мо виза медиҳанд раводид ё ки не. Аслан раводиди мо 6 моҳ аст ба Англия. Congratulations. Xo'p, bundan 6 moha. Never give up, bro. Tabrik. Congratulations. Agar faromush nakined ki somonai Touch English agar pasiyane tamosho kined, shuma ham soidi kheli ravodid meshavad. Inshaalloh, inshaalloh. Tabrik do'stlar. Давай, pafish. Компания AgriHR барои шумо 6 моҳа виза медиҳад барои ба Англия рафтан дӯстон. виза чӣ гуна аст? Визаи корӣ аст. Шумо дар фермаҳои Англия кор мекунед. Ойлик аз 8.9 фунт стерлинг сар мешавад. Дар як рӯз 8 соати корӣ, дар як ҳафта 6 рӯзи корӣ аст. Агар ки кор бисёр шуд, шумо метавонед ки дар як ҳафта 7 рӯз ё ки дар як рӯз 9 соат ё ки 10-12 соат кор кунед. дӯстон, дар он ҷо низ ойлики шумо албатта ки зиёдтар мешавад. яъне чӣ гуфтаниам ман? дар сомонаи AgriHR медароед. дар он сомона тарзи пур кардани ариза барои кор дар Англия аст. сараввал шумо бояд дар Москва қарор дошта бошед, яъне дар Федератсияи Русия бояд бошед. барои он ки маркази ин сомона, яъне ин фирмае ки моро ба Англия мебарад, дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. киҳо метавонанд ки ба Англия барои кор раванд? ҳамон нафароне ки ҳозир дар Федератсияи Русия қарор доранд ва дар он ҷо қонунӣ кор мекунанд. яъне қонунӣ будани шумо ҳам дар Федератсияи Русия ҳатмӣ мебошад. ин сомона бисёр сомонаи боваринок аст дӯстон. шумо метавонед ки дил пур бе ягон тарсу ваҳм документҳои худро ба ин сомона равон кунед. шумо дар ягон ҷо дар